اقدام شایسته از مغازه مال‌های تکنیکی بهترین. من بعد همه مال و محصولات تکنیکی معیشی را که با صفتند میتوانید با نرخ دسترس از مغازه بهترین خریداری کنید. محصولات را مغازه از شرکت‌های با نفوذ کشورهای روسیه، ترکیه، دبی، ایتالیا و چین و ازبکستان دسترس نموده است و کفالت 3 ساله دارد. شما میتوانید تکنیکای معیشی دلخواهتان را با طرز کردیتی با فایزهای پستری نیز خریداری کنید. در مغازه QR کدهای بانکی عمل میکند. سراغه، شهر خوجند، کوچه اسماعیل سامانی 46. تلفن برای معلومات 92 730 77 70. ассалому алайкум ҳамватанони арҷманд. барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ боз аз фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ дар самти ошкор ва пешгирию кирдорҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунӣ маълумот дода шуморо ба риояи қонун даъват менамояд. ҳарчи дар барнома манзур мегардад ҳадаф баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳидоят ба росткорӣ ва аъмоли шоиста аст. бо шумо ҳастам мо рухсор таваллузода. барномаро бо ҳам мебинем. ба муомилот баровардани асъори қалбакӣ як нафар сокини шаҳри душанберо ҷавобгар намуд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи шоҳмансур зимни коркарди ахбороти оперативӣ ҳолати ҷиноятиро ошкор намуда аз оқибати зараррасонандаи он ҷомеаро ҳифз карданд. сироҷдин шакури дар ин хусус гузориш омода кардааст. тайёр намудан ва ба муомилот баровардани асъори қалбакӣ аз қабили ҷиноятҳоест ки ба муқобили амнияти иқтисодӣ равона гардида афроди ҷиноятпеша бо ин роҳ мехоҳанд манфиату даромади муфт ба даст оваранд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шаҳрванд саидов ибодулло аҳмадович соли таваллудаш 1973-ро дастгир намуданд. зимни санҷиш муайян гардид ки номбурда аз моҳи апрели соли ҷорӣ дар манзили истиқоматиаш бо истифода аз таҷҳизоти компютерӣ купюраҳои асъори миллиро ба таври сохтакорӣ ва қалбакӣ омода сохтааст. аз ҷумла номбурда дар 12 ҳолат купюраҳои 50 сомонаи ба таври сохтакорӣ тайёр намудаашро тавассути терминалҳои бонки душанбеситӣ ба ҳамёни электронии худ интиқол додааст. вақте ки тайёр шид ирам ҷалбаш писанам хардем ки барои бридан осон иде. ин пули ҳақиқие ин пуле ки мо печат кардем ина терминал қабул намекунад. вақте ки тақсим кардӣ коду тақсим меша иша баиш пайваст мекунӣ терминал қабул мекунад. ин ду тақсим коду тақсим меша. ду мошида мекорада ай ҳам фирда омада то ҳозир ду мошидаga мегап где-то мумкин 2000 пул гифтам як бор 10 мара гифтам кардам ки терминал қабул намекунад. баъд 100 ма ҳама чизро то гирифтам буридам чиз кардам қабул намекунад. баъд 50 мара гирифтам хел ду тақсим кардем инаша ба иш скотчка маҳкам кардам терминал бурда мондам терминал қабул кард. баъд хел баъд фаҳмидам ки 50 сум мерафта терминал да қабул мекард дига пул ягон чиз қабул намекунад. як 2000 пул ҳам ҳамихи кор карда гирифтам да терминал андохта пул абра бо гирифтаги да карта мепартам пула мегирифтам тамом. гарчанде гумбаршаванда саидов ибодулло қаблан 3 маротиба бо ҷиноятҳои қаллобӣ ва муомилоти ғайриқонунӣ воситаҳои нашадор суд шуда беш аз 25 соли умри худро дар маҳбас сипарӣ карда бошад ҳам ба худ хулосаи зарурӣ набароварда даст ба чунин кирдорҳои ҷиноятӣ задааст. айни замон нисбати номбурда тибқи талаботи моддаи 281 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои тайёр ва ба муомилот баровардани асъори қалбакӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. санаи 17 июни соли ҷорӣ як нафар сокини маҳаллаи ободкорони ноҳияи Сино ба мақомоти милитсия муроҷиат намуд ки аз манзили истиқоматиаш шахсони номаълум миқдори зиёди маблағ ва дигар ашёҳои арзишмандро тасарруф намуданд. дар натиҷаи гузарондани як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбачаи шаҳрии милитсияи шуъбаи вазорати корҳои дохилии дуд дар ноҳияи Сино ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти мазкур шаҳрвандон Сафарбеки Давлатмурод ва Маҳмадамини Холмурод солҳои таваллудашон 1997 дастгир карда шуданд. тафтишоти пешакии ҷинояти мазкур муайян намуд
که دستگیرشدگان از نمودن صاحبخانه استفاده نموده از داخل منزل استقامتی 120,000 سومانی و دیگر اشیاءهای ارزشمند را تصرف نمودند. گمانبران با صادر نمودن این عمل جنایتیشان به جبر دیده ضرر مخصوصاً کلان رسانیدند. یکم اتاج درومیم نیافتیم یگون چی بعد دیم اتاج درومیم هم خونه درنش فانه سفا گرفتیم بعد پادوال فرومیم باید بازای کامیرو را میکندیم تا اونجا فرومیم خطا کنیم باجوی بازای کامیرو بازای تولیز را قطعی دامافون خونه کندیم ایسیمش بریدیم بردیم در رفت دادیم سفا وی کنیم داشت شکستیم اویش کنیم در درن سف 22,300 دلار بود 17,000 سومانی توجیکی بود وش یک ساعت بود تمام و ساعت قطعی سف بردیم در شهر نورک در غارهای نورک فردادیم. حالا نسبت سفربک دولت مراد و محمد امین خالمراد طبق طلبات ماده 244 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده نامبردگان در حبس پیشکی قرار دارند. ҳафтаи гузашта нозирони минтақавии милитсия дар шаҳраки ғафурови ноҳияи бобоҷон ғафурови вилояти Суғд ду ҳолати машғул шудан ба фолбинӣ ва серу ҷодугариро ошкор намуд ки шахсони ҳоҷатбарор бар ивази маблағи пули шаҳрвандонро қабул карда бо пеш овардани таъбирҳои бофтаю хаёлӣ хизматрасонӣ мекарданд. гузориш дар ин бора муайян карда шудааст ки дар ҳудуди бозори орёни ноҳия шаҳрванд Эгамбердиева Улфатой Ҷурабоевна соли таваллудаш 1974 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафуров бо хондани дуо, пешгӯӣ тақдиру сарнавишт, киносила ва бахшигию кушоиши кордиҳӣ ба савдогарони бозор машғул будааст. ҳамун киначи кам-кам пешгӯиам мекардам. 10 сӯм 20 сӯм метиҳам. чанд сол боз ба ин коро машғул шуд? 1-2 сол шуд. тавре дар рафти санҷиш маълум гардид ҳуқуқвайронкунанда Эгамбердиева новобаста аз оне ки ягон маълумоти диниву дунявӣ надорад гӯё қобилияти фавқулодаи пешгӯикунанда дошта бошад шаҳрвандони зудбовару беандешаро бо таъбирҳои ғалат ва табобат бо роҳи дуохонӣ бовар кунонида даромади пулӣ ба даст меовард дар ҳоле ки худ саломатии устувор ва шароити зиндагии хуб надорад. зимни хизматбарӣ муайян карда нисбаташ протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб додам ва огоҳ кардам ки дар оянда даст ба чунин кирдорҳо назанад. аз шаҳрвандон чунин хоҳиш дорам ки ҳангоми бемор гаштан ба фолбинҳо бовар накарда ба беморхонаҳо муроҷиат кунанд. дар ҳолати дигар тавре нозири минтақавии муайян намуд шаҳрванд Мингбоева Сайёра Хайруллоевна соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи шаҳраки Ғафуров овозаи хизматрасониаш барои табобати безурётии ӯро маъруф кардааст. ном бурда ҳарчанд ягон маълумоти соҳавии табобатӣ ва динӣ надошта бошад ҳам ба табобати фарзанддоршавӣ муроҷиаткунандагон машғул шудааст. омода кардани нӯшоба аз алафу гиёҳ бо дамандозии дуо ва истифода аз ашёи сохтмонии хишт метавонистааст зани қобилияти бордоршавӣ надошта фарзанддор шавад. ба ин гуфтаҳои Сайёра Мингбоева ҳастанд шахсоне ки бовар карда бар ивазаш маблағи пулӣ пардохт карданд. چند خودشون خیلی طبیب بودم گیاه تیار میکردن برای بفرزندا من گیاه تیار میکنم دیگه کار نمیکنم خیلی طبیبی میکنم و رشته بخوره میتاسبان و زمین رشته دست دیگه بشیده حالی شما کشتهش میبراید. меросӣ будани қобилияти худро ҳуқуқвайронкунандагон иброз дошта такин менамоянд ки агар машғул нагарданд бемор мешаванд. пас мо чӣ гуна ба фанду фиреби онҳо бовар кунем дар ҳоле ки чорасозон дар кори худ бечораанд. шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб земни доир намудани коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ як нафар сокини ноҳияи мазкурро боздошт намуданд ки услуби хизматрасонии ин нафар низ вобастагӣ дорад ба бахткушоӣ, гарму хунук кардани муносибат ва дигар ҳолатҳои алоқаманд ба тақдиру сарнавишти одам ки албатта бар ивази пардохтҳои пулӣ анҷом дода мешуд. хурофот боварии ботилест ки ягон асоси илмӣ, таърихӣ ва мазҳабӣ надорад. чунин эътимоди хато албатта аз ҷониби шахсони манфиатхоҳи мардумфиреб солҳост ки дар байни омма ташвиқ гашта истодааст. омили асосӣ ки ба авҷ гирифтани хурофот сабаб гашта истодааст ин надоштани дониши динии баъзе шаҳрвандон аст. мутаассифона токунун
чунин ҳолатҳо хурофотпарастӣ ва сеҳру ҷоду дар баъзе маҳаллу ноҳияҳо ба мушоҳида расида истодааст. дар рафти амалисозии чорабинҳои оперативӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Варзоб муайян карданд ки шаҳрванд Саттор ва Уғулой сокини деҳаи Работи ноҳияи Варзоб ба фолбинӣ ва сеҳру ҷоду машғул буда чунин амали ботилу хурофотпарастонаро ҳамчун манбаи даромади молӣ қарор додааст. ӯ гӯё барои афзудани муҳаббати зану шавҳарӣ мусоидат мекарда бошад. ва имрӯз як занак омад ва зиндагишон камтар нақл кард. ва гуфтам ки сешанбе ман гуфтам ҷав биёр, пул биёр, аппарати лезбата биёр. аппарати лезба хуни тоза кардам. ва пулфа гуфтам маҳкам кардан забона. мани ҷав агар гуфтам мекунӣ саб шавад, шавқат гашта мебиёр. ҳамин корда агар 300 сом кардем. гирифтем. то мас мардум фолбину ҳамин сеҳру ҷодуда нараведон. ҳамаш дуруғанд. албатта такрор ба такрор ёдрас мегардад ки ба ҷуз худи шахс дигар ҳеҷ нафаре наметавонад муносибати хонаводагӣ ва беҳдошти рӯзгори каси дигарро тағйир ё обод созад. аммо мутаассифона аз бесаводию сустиродагӣ ҳастанд баъзе шаҳрвандоне ки ба фиребу найрангҳои чунин хурофотпарастони манфиатҷӯ бовар мекунанд. барои чунин кирдори ғайриқонунию зидди мазҳабии шаҳрванд Саттор ва Уғулой бо моддаи 482 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд. милитсияи вилояти Хатлон 4 ҳолати ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул гардидани нафарони алоҳидаро дар ҳудуди ноҳияҳои Ёвон, Носири Хусрав, Қубодиён ва Темурмалики вилояти Хатлон ошкор намуданд. боздоштшудагон мизоҷонро қабул намуда ба фолбинӣ машғул ва онҳоро бовар мекунонданд ки мушкилашонро осон менамоянд. тавре дар рафти санҷишҳо маълум карда шуд, ин нафарон хизматрасониҳояшонро бар ивази маблағи пулӣ анҷом медоданд. гузориш дар ин бора. این نفران آدینایف میهراجیدین سال تولدش 1973 ساکنی ناحیه یاوان، همتف نظیر سال تولدش 1940 ساکنی ناحیه تیمور ملیک، حمید و خطیچه سال تولدش 1963 ساکنی ناحیه شهر توز. به مدتی 8 سال شد و می کارو مشغولم و می کاروی سیر جادو. در پیشتون چیه؟ در پیش می سوزانه ایران دخترک اومد که شما گام کرده اجتماعم قطعی مسئول شوه زندگیم ویران شدگی ایدیم زندگیم که پوستی گرگه ایده گرم میکنی کشویش کار عکسایی که در اینجا دیده میشه سوزان زدگین با کدوم مقصد سوزان زدگین؟ این همه کی ده همین دخترک چی شوه باید هم بچهش دیگه هم شاید گشت کتی که رفتاری بزید نکنن گفته مبلغ های پولی که در اینجا دیده میشه با شما کی داد با کدوم مقصد داد؟ همین دخترک و زیرنگ دخترک با کدوم مقصد؟ این همین مقصدی که همه خونمگی گرم شود و ما نفس رفتار کنه و گریپسیم مارگاریان سال تولدش 1970 شهروندی جمهوری ارمنستان موقتا استقامت کننده ناحیه قبادیان می باشند. هنگامی از نظرگذارانی منزل استقامتی آنها یک قطار اشیا و پردمیدهایی که برای سحرگری و فالبینی استفاده می شوند دریافت و مصادره کرده شدند. وابسته به هر یک دلیل آشکار گردیده از جانب کارمندان میلیسیا نسبت دستگیر شدگان طبق طلبات ماده 482 کودکس حقوق ویرانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شده است. اینجا رسیدیم به انتهای برنامه. در خاتمه با آرزوی تنصیحاتی و خاطرجمعی یکایک شما و پایداری آرامی و ثبات در کشور عزیزمان بار دیگر رعایت قانون را توصیه می‌دهیم، زیرا هر چی که به زندگی آسایشته می‌برد از احترام به قانون سرچشمه می‌گیرد. تا دیدار نوبتی، خیر. اقدام شایسته از مغازه مال‌های تکنیکی بهترین منبع همه مال و محصولات تکنیکی معیشی را که با صفتاً میتوانید با نرخ دسترس از مغازه بهترین خریداری کنید.
маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои Русия, Туркия, Дубай, Итолиёву Чину Ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарин низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. Суроға, шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Исмоили Сомонӣ 46. Телефон барои маълумот 92 730 77 70.